салому алейкум ба ҳама бародарон, модарон, хоҳарон ва кулли подписчикони мо. Бародарон, имрӯз мо дар бораи филми ғарибӣ қисми 2 суҳбат мекунем ва ҳамаи подписчикони мо бисёр филми ғарибӣ қисми 2-ро интизоранд, нависта истодаанд ки кай мешавад, кай филмро мепартоед, кай ба навор мегиред. Бародарон, ҳозир мо филми Фақир 2-ро ба навор гирифта истодаем. Мо дар ҳамон филми Фақир 2 банд ҳастем. Бародарон, мо филми Фақир 2-ро аллакай қариб ки тамом карда истодаем. Сабти ӯро тамом кардем ва баъд аз қафои сабти филми ғарибӣ мешавем. Ғарибӣ қисми 2, яъне бародарон, хайр комментариётон, суханотон ки дар комментари нависондагӣ бидем, хондум бисёр суханҳои беҳтарин. аз ҳамаи шумо миннатдорам, аз сидқи дил миннатдорам бародаро, ки ин қадар дастгирӣ кардистем ва беҳтарин суханҳо. Ман худам ҳайрон шудам ки ин қадар бародаро суханҳои беҳтарин навиштанд ва суханҳои беҳтарин ки филми ғарибӣ 2-ро ба навор гирифта ва чӣ хел кунед бародарон. ҳаминро ман хостам ки бо сабти видео ба шумо фаҳмонам. бародарон, ҳамин қашро мунтазир шавед. Бародарон, мунтазир шавед. баъд аз филми Фақир 2 филми ғарибӣ мешавад. ғарибӣ 2, яъне ғарибӣ қисми 2, 3, 4, 5 ҳамин хел рафтан мегирад. яъне мини сериал мекунем ша бародаро. хай бо фикрояхтон дар комментария нависед ва чӣ фикр ақидаи доред дар комментария нависед. комментарии ҳаммата мехонам бародаро. комментарии ҳамматонро дар филми ғарибӣ 2 хондум. бисёр суханҳои беҳтарин ва ответи ҳаммата кашкад бародаро дар ҳамон комментария додагиём. хай агар ки равад ки комментария ягон кас ответ надода бошам, бахшиш бародар. иншоалло агар ки дидам бо ответ метавам бе ягон чӣ. бисёр бародарон нависондем ки масад мо дархост карда будем ки бо хоҳишҳои шумо, яъне бо хоҳишҳои шумо филмро давомашро қисми 2-ро мекунем. аммо аллакай сценариро омода кардагӣ ҳастем ва фикрҳои шуморо бародарон мебинем. фақат метавонем ки як филми кӯтоҳ кунем. ҳар як фикрҳои шуморо ҷамъ карда ҳамаро филми кӯтоҳ ба навор хай филми кӯтоҳ ба навор гирем. хай бародарон, бо мо бошед ва дар канали мо обуна шавед. лайк монда ва видеоро поделиться кунем то ки дигар бародаро ҳам бинанд. аз шумо фақат лайк мондан ки моро дастгирӣ мекунед, аз мо пешравӣ бародарон. кадоме ки филми ғарибӣ 1-ро тамошо кардагӣ нест, дар силка описанӣ мемонам бародаро ва дар силка описанӣ канали дигари моро мемонам бародаро. доред дар он канал моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва морам дастгирӣ кунед дар он канал. ҳазор раҳмати аллоҳ пешакӣ ба ҳамаатон. хай бародарон, филми ғарибӣ 2-ро баъд аз филми Фақир 2 ба навор мегирем. хай мунтазир шавед бародаро ва дар канали мо обуна шавед. дар паноҳи худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.